ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои зоюф. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. дӯстони азиз, ҳама пешравии мо аз шумо вобастагӣ дорад. имрӯз қисса нест, имрӯз як сухани модар, як хоҳиши модар аст ки ман амалӣ мекунам. як модаре имрӯз ба ман занг зад, хоҳиш кард ки қадамҷон бачам як қисса, як ҳикояеро нашр кун, ки то ки дили ман каме ҳам бошад таскин ёбад. аз фарзанди худ шикоят кард. гуфт дер боз аз меҳри фарзанд маҳрумам. ман дар аввал фикр кардам фарзандаш аз дунё гузаштааст, чунки модар гуфт аз фарзандам маҳрумам. пас он фаҳмидам ки фарзандаш зинда, саломат, дар қайди ҳаёт, аммо гуфтугӯи телефонӣ, яъне модарашро суроғ намекунад, яъне бо модар ҳамсӯҳбат нест. ба ин хотир модар хоҳиш кард ки чизе нашр кун, ки то ки дигар фарзандо, дигар писарон инро гӯш карда, меҳри модар пайдо карда ба назди модароншон баргарданд. чунки модар гуфт дер боз ман интизори фарзандам. шояд ба мисли ман бисёр модарон интизорӣ кашанд. бале, суханҳои ин модар дуруст аст. бисёр одамон ҳастанд ки мисли ин модар интизори фарзанд мекашанд. имрӯз каме ҳикоя мекунам дар бораи меҳри модар, интизории модар, яъне модар чӣ гуна интизорӣ мекашад барои фарзандаш. ва гуфтаниам ки модарои худро бисёр интизор накунед, баргарден ба назди модари худ, чунки модарон дар ин дунё буданашон ғанимат аст. ва як қиссаи кӯтоҳака қироатон мекунам, ки шумо гӯш кунед. чӣ гуна меҳри модар, муҳаббати модар ва муҳаббати худро дар зери навор нависед. маъмури давлатӣ дари як хонаеро тақ-тақ кард. пиразане дарро боз намуд. маъмур гуфт дар хона чанд нафар ҳастед? шиносномаҳоятонро биёваред, то сабти ном кунам. пиразан аз дарвоза берун баромад. ба охири кӯча нигоҳ карда ва ба чашмони пур аз ашк гуфт агар имкон бошад фардо биё ва саршумори хонаи моро ба фардо гузор. маъмур гуфт модар чӣ фарқ мекунад? фардо ҳам мисли ҳамин рӯз аст. дар як рӯз кам ё зиёд намешавад. пиразан гуфт бале, мешавад. писарам 31 сол боз рафтааст. шояд имрӯз баргардад ва мо то фардо 3 нафар хоҳем шуд. ҳамсояи пиразан ба маъмур гуфт 31 сол аст ки пиразан ҳар куҷое ки равад, калиди хонаашро ба ман медиҳад ва мегӯяд шояд дар набудани ман писарам ояд ва хаставу монда шуда бошад, калидҳоро ба ӯ деҳ, ки то омадани ман истироҳат кунад ва ором бошад. муҳаббати модар ин гуна аст. муҳаббати шумо чӣ? ин қиссаи кӯтоҳи моам ба поён расид. раҳмат ки то охираш гӯш кардед ва гуфтаниам ки модар то охирон нафас интизори фарзанд мешавад. 31 сол интизор шуд, фарзандаш наомад. як рӯзи дигар боз ҳам ноумед нашуд ки писарам меояд. фардо биё, сабти ном кун, шояд фарзандам ояд, мо 3 нафар мешавем гуфта. хулоса модаротонро дӯст доред, намонен интизор шаванд. ба назди модаротон баргарден. ин дунё абадӣ нест. модари худро ғамгин насозед. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. ба хотири модаротон дар зери навор қисса кунен. одамоне ки таҷрибадор ҳастанд, яъне ҳикояҳои нағз медонанд, қиссаҳои нағз медонанд, дар зери навор яъне нависанд,
то ки бисёр одамон мехонанд, мебинанд ва аз навиштаи шумо каме ҳам бошад ба худ чизе гиранд ва дӯстдори модари худ шаванд, дӯстдори падари худ шаванд ва ба назди волидойнашон баргарданд. худованд ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад. то наворҳои дигар худованд нигаҳбонатон бошад. худо ҳофиз. جیگرم یادی تو دارم آچه جان، دم بدم آهی بدر از دل برارم آچه جان. ریش ریش ای جیگرم یادی تو دارم آچه جان، دم بدم آهی بدر از دل برارم آچه جان. آچه دارن دیگرها آچه ندارم آچه جان، آچه دارن دیگرها آچه ندارم آچه جان. حالی من در خاکی پای آچه زارم آچه جان، حالی من در خاکی پای آچه زارم آچه جان. ناله دارم آچه جان، زاره دارم آچه جان. جیگرم ای غمات صد پاره دارم آچه جان، جیگرم ای غمات صد پاره دارم آچه جان. قدری تو را نشناختم، زنده بودی آچه جان، قدری تو را نشناختم. صد پشیمانم مگر بار قبر انداختم، صد پشیمانم مگر بار قبر انداختم. دیر فهمیدم که آچه قوتی دل بوده، دیر فهمیدم که آچه قوتی دل بوده. زندگی و بندگی به آچه مشکل بوده، زندگی و بندگی به آچه مشکل بوده. ناله دارم آچه جان، زاره دارم آچه جان. جیگرم ای غمات صد پاره دارم آچه جان، جیگرم ای غمات صد پاره دارم آچه جان.